شما چرا واسه رو خاموش کنم چرا وکی روشنایی در بوه کرسی شما جای گیرست برای خدمت تشکر.
мусофирони гиромӣ, ҳавопаймои мо ба фурудгоҳи шаҳри Красноярск фуруд омад. Ҳозир расом мекунем. ҳарорати ҳаво дар фурудгоҳ 15 дараҷа гарм мебошад. хоҳишмандем то комилан боз истодани ҳавопаймо аз ҷои худ нахезед. шуморо ба фармодан